Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хушомаде. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. Ҳамин нав як бародар занг зад. Дар Москва як 3-4 фирма дошта. Гуфт акай Фахриддин гуфт як маслиҳати зур метиҳем та гуфт дар подписчикотам тез зур меша. Бародарое ки хона хариданд дар Тоҷикистон кам таракак сабр кунед. Ҳозир хона нахаред. Барои чӣ гӯем? Оли камтар нархи хона нафурмаде. Ҳозир хонаое ки 20-25-30 ҳазор доллар меистанд, камтараки дига шумо сабр кунед хона 5 ҳазор долларӣ мегиред. Ба гуфти ҳамон бародар ман гуфтам чӣ дай хеле арзон меша? Гуфт ҳозир якта блогера гуфт мардума гуфт ҷалб мекуна. Телефонша нишон медиҳад ки ман фалонка пул биридум, мардуми худмо бисёрш кор и хеле чизи нахалавра. Бобом раҳматӣ мегуфт ки киси гӯйдагӣ тайёр мекунанд, ам хелида тайёранда ки нахалава мо кор кунем. Гуфта пул мемонанд, ай банк мегиранд, мемонанд, мегиранд, мемонанд, бридан мегиранд дар карташон, дар он виртуални карта пула бридан мегиранд, лекин пула симат карда наметавонанд. Фақат уҷа мебирӣ, чанд сад ҳазор долларҳо мебирӣ. Як рӯз карочи ҳичи намебирӣ. Як рӯз мехезӣ ки банк омадай хоната гирифтеса, мошинта гирифтеса, гаражта гирифтеса, занат гирехта рафтеса тарафи Нижний Новгород. На зан дори дига, на мошин дори, на хонаву дар. Барои хон бародаро ман ягонтата дига огоҳ намекунем ки бозӣ накунед. И бозиён нотуғрия бой метен намегӯм. Шумо бойтен як камбағале ки ақлаш дар сарша ебанут неста, пулша тайёр карда мешина. Шумо вақте ки хонаи 30-40 ҳазор доллара бой додем ку банк зад гирифтон. Ана вақт он камбағали бечорае ки бозӣ накарда буд меравам хонара дар 5 ҳазор доллар мегираву ба шуморо мега хуш омадед, рамин ҷотона ёвен. Немихакор як бародарам хеле савӣ дод ки касе ки хона харад ҳозир сарусима нашавад. Хонаҳо ба наздики арзон мешавад. Так что бобои қанд астағфируллоҳ, ба бобои қанд шада мегирем гуфта буду. Короче як блогер ҳозир мардума короче дар ҳамин бозӣ талқат дорад ки бозӣ кунанд ва бозӣ кардан гиранам айби хучон меша. Айби ман нест, айби ӯ блогер нест. Просто мардум айби хучонае ки хушон бехона дар мекунад. Ва каседа ки миноксидил дар кори марҳамат бияриш бромадасе ва билети самолёт ва асали тоза ай моҳи май пчела матка. Дар ватсапи ман зан зад, номерои ман +7 910 88 88 676. Бо дар компютаре бемонам. Илтимос дар ватсап занг занед. Телефон даста прямо занг назанед ки вақте ки шумо дар прямо занг мезанед ку интернет мемура. Фаҳмидед? Секретаи. Вақте дар телефон прямо занг мезанед ку интернета мекишен. Ман дига дида наметавонам билети шумо ай куҷо ба куҷо. Барои дар ватсап занг занед, билет бо нархи арзон секретни цено карда шумо мефушон. Обод ва сарбаланд бошед.